درود با شما بیاندگان گرامی مختصون برنامه های تلویزیونی ورزش این برنامه گرد یک دسته است و امروز ما با شما در بوری دسته خجند حرف میزنیم خجند پیش از مهلت بر هشتم مدال های نقرهی چمپی توجیکستان را به دست آورد و ال با این دسته عنوان چمپیونی نمی همچنین دسته خجند خجند 5 مرتبه مدال های برینجی را هم گرفته است و 4 مرتبه جمه توجیکستان را هم به دست آورده است امروز در استودیو ما مربی کلون این دسته رستم جان خوجایف حضور دارند و فکر میکنم که امروز یک صحبتی خوبی با دو باید داشته باشیم پیش از همه مبارک شود میزانی هشتم نقطه چمپیونی تاجیکستان با هم شما و هم فوتبال بوزوی دسته خوجان رحمت пеш аз ҳама ҳамиро гуфтани будам ки дастаи хуҷанд мавсими имсоларо хеле хуб оғоз кард ва дар аввали бозиаш дар хонаи сафарӣ бар муқобили клуби маркази варзиши артиш бо ҳисоби як бар се пирӯз гардид ва ҳама гумон доштанд ки имсол хуҷанд метавонад ки дар баробари дастаи истиқлол барои унвони чемпионӣ мубориза барад ҳамин тавр ҳам буд ё на албатта мо ҳам боварӣ доштем ва омодаги хуб доштем ва боварӣ доштем ки имсол бо дастаи истиқлол қувваи нағз мегузарем ва боварӣ доштем ки то охири чемпионат барои якумҷо ҳаракат мекунем лекин камтар дар мобайни бозиҳо камтар шикаст хӯрдем ва намедонам аз сабаби чиз камтар аз дастаи истиқлол қафо мондем ва дигар имконияте набуд ки истиқлола дайро кунем ташаккур моин наворҳои бози байни дастаҳои клуби маркази варзиши артиш ва хуҷандро дорем ва ҳоло мехостам ин лаҳзаҳо пешниҳоди мо гарданд дар ин бозӣ мо эҳсос кардем ки ҳам хати мудофиа ҳам хати میونا و هم خطی پیش دسته خوجان خیلی خوب کار میکنند هرچند در این بازی امکاناتی سویبونی میدان هم خیلی زیاد بود ولی فوتبال بوزون شما محض توانستان که در این بازی با پیروزی دریل شوند و های خوبی گوزنی رو هم به وجود آوردند اثر دیگر باید گفت که در این وخوری که ما و شما منظور داریم هوا هم بارونی بود چون موهی اپریل اولا این اولین بازی مسابقه بود و сидоров яке аз бозингароне ки легионери нави дастаи хуҷанд буд дар ин вохӯрӣ тӯби аввалини дастаро ба самар расонид ва ҳоло мо инҷо дорем маълумот дар бораи сидоров боеин лаҳзаҳоро ҳам тамошо мекунем ва голҳои дастаи хуҷандро ҳам дар ин маврид мебинем аммо сидоров яку як бора ғайб зад ва аз дастаи шумо дигар он мавқее ки шумо боварӣ доште бозӣ мекунад бозӣ карда натавонист гуфта наметаванем ки натонист бозӣ кардан мо чунки шумо мебинед бозигари адқоматаш баланд аст ва мо медонистем ки ин ба мо кӯмак мерасонад чунки дидсем дар бози бо дастаи хуҷанд кӯмаки сидро ба мо расид ва азбо дастаи нефчиам дар ҷоми афк бози хуб нишон дод лекин баъд аз сабабе ки ан cовid-19д ба хонаш раф ва натонист бозгаштан аз ҳамин сабаб аз даста рафт мо ба ӯ боварӣ доштем лекин о чунки такрор мекунам и ковid-19 ин беморӣ ба мо халал расонд ки сидоров дар дастаидар бози ҳам ҳоло ман аз коргардон хоҳиш мекунам ки дар бораи сидоров инҷо мо маълумоте дорем маълумоти але андрей сидоров аз ӯзбекистон аст дар себозун бозиои расии дарштитон астанд д4дадар майдон боз кардаас як маротиба бозарбетарин интихоб шудааст ва аввалин голи хуҷандро дар мавсии соли 200 аҳ ҳамин бозиарзадаат ян ин сабаби барнагаштанаш ба тоҷиктонбуди сид дар ин охидӯстони гири бозии дуюме ки хуанди хуандар авии соли200 гузаронид ғайричашм дот буд гуфт азир гапҳои зиёде шуниданд аз он хотир ки қисми масаа рози набуданд ки мо гуфтем ки хатлон дар сафар хуҷандро бо ҳисоби ду барсе мағлуб кард ва ин ғайричашмдош аст баъди ғалаба бар клуби маркази варзиши ариш бо ҳисоби як барсе онҳо боварӣ ҳосил карданд ки дигар метавонанд ҳама дастаоро мағлуб кунанд албатта шумо дуруст гуфтед баъди бози вақте ки мо бо бозигарро вохурдем ва масала ин бозир боз ба бачаҳо нишон додем ва бачҳо худашон қоил шуданд ки камтар нормат буд камтар ноҳурматӣ буд баъди бозие ки бо дастаи истиқлол дар суперҷоми тоҷикистон бози хуб нишон додем ва дар боиаази ари бози хуб нишон додем ва ино камтар ба фикри ман ба худ бовари як нописандӣ пайдо кардан ки хёл кардан ки ин дастаи хатлон чунки ҳама медонанд ин камбудии дастаи хатлонро хиёл кардан ки амихел боз боз амихел ба кушишибаъди бозбозингаро бо ҳамин чиз қоил шуданд ва моямҳамин чизо да чунки бозира вақти такрор тамошо мекуни маълум аст ки бачо кӯшиши хуб накарданд санар рихсибоевам дар клуби футболи хуҷанд имсол дд бози гузаронид нӯ маротиба иваз карданд 1з8 дақиқа бозӣ кардааст ва дар бози ҳарифон се турзаст дар бозиои охир набуд барои чӣ аз сабабе ки камтар дар камбудӣ дошт дар хонаш ва аз даста ҷавоб гирифт ва а хонааш баргашт набошад мо ба ин бозигар боварӣ доштем ва бозигари асосии даста буд лекин ин хоҳиши худаш буд ба хонаш рафт ин бозигарон боз дар мавсими соли 2021 ба дастаи хуҷанд баргаштаукин аст ё на акун ози мо чиз гуфта наметонем сармураббӣ ва роҳбарияти даста албатта ин чизоро баъди анҷоми чемпионат маслиҳат мекунандва мебинанд хоҳиши бозингарро ва мо намедонем хоҳиши бозингар чиаст чунки аа медонанд дар тоҷикистон ҳамаи футболисто ҳамаи дасто контрактои яксола доранд шартномаи рихсибоев бо даста тамом мешавад ва чи хоҳиш дорад ва албатта ино дастаа фикрои худашро дорад дар бораичиз гуфта наметавона баъди он ки даври дуввум анҷом шуд бо як ғалабаи як мусовӣ шумо ба дидори дастаи кӯктош омаден ва дар инҷо вохӯрӣ бо ҳисоби мусовӣ анҷом ёфт мо бозиҳои дастаи кӯктошро бо шумо ҳам дорем ҳам дар шаҳри хуҷанд ва ҳам дар варзишгоҳи марказӣ бозии шумо гузашт ва инҷо ҳам эҳсос шуд ки каме бошад футболбозони шумо ба ҳамон ба худ омадан дуруст ба худ омадан наметавонад агар футболбозони дастаи хуҷанд гол зада бошанд бо ҳисоби як бар як анҷом дода бошанд бозиро вале баъди ҳамин бозӣ шояд як давр шояд пештар буд сармураббии даста агар доред мо аз оғози мавсим бисёр ҳам никола лазаревичро тарифу тавсиф кардем ки мутахассиси хориҷи аст ба дастаи хуҷанд кумаки зиёд мерасонад аммо мо дигар ин мутахассисро надидем ин мутахассис куо шуд куҷо рафт бозбоз ҳамон касалии коvid-19 ба чизи худ таъсир ёфт ва мураббӣ камтар бемор шуд дар ҳамин бозӣ иштирок накард дар беморхонахо буд дар ин бози даста бо роҳбарияти манъбароиа аз сабаби амин коvd-19 лазарович ба хонааш ба сербия рафтва бзаташумо дар даври дуввум аз дастаи кӯктош мағлуб шудед дар майдонатон ин наворҳои бозӣ ҳам мо дорем чӣ барои дастаи шумо нарасед ки дар ин бозӣ масалан ба ғалаба ноил шаванд пеш аз а медалҳои нуқтаро соил шаванд маҳз ҳамин бохт ба шумо имкон надод ки медалҳоро ба гардан овезед аз тарафи дигар имконият дод ки дастаи истиқлол пеш аз муҳлат унвони чемпиониро ба даст борад дар ин бози бовар кунед дар қисми якум бозингаро бозии хуб нишон доданд албатта дастаи кӯктошам бози хуб кард ва дар қисми якум бози хуб буд аз ду тараф лекин дар қисми дуюм ман намедонам ё бозигарон бовар карданд ки бе кушиши калон дар ин бозӣ ғалаба мекунад а дар қисми дуюм бози хуб накарданд ва дастаи куктош сад дарсад дар қисми дуюм беҳтарин буд ва ғалаба кард барои чи дар ҳамин дастаои мо ҳамин чиз бештар ба мушоҳида мерасад яъне назарногирона масаа нисбати ҳариф баромад мекуна футболбозон шумо футболбоз будед дӯстони гиромӣ ба маълумоти шумо мерасонем ки рустам хоҷаев ду маротиба чемпиони тоҷикистон дар ҳаати варзоби душанбе ва як маротиба дар ҳаати дастаи вахши қӯрғонтеппа имрӯза хатлони бохтар унвоничемпиониро ба даст оварданд ва дар гирифтани ҷоми даъвати конфедератияфутболи оасоли 206 дарадатаимунтахаитиктон унвони чемпиониро ба даст оварданд ин ба он хотир астки ба он хотирман гуфтами шумо фтболбозастед ва ин чизро о албатта бовар кунд ба бозигароаин чизорогу ман ин чизоро намефаҳмам ва чунки гуфтам такрор мкунам ман дар ҳар як бозие ки бааихел анҷом мерасад аминхели ра метиҳанд бозингарон ман фақат такрор мекунам ин хели набояд бошадалбатта моа мураббиён мумкин айби моамбошад моам кор мекунем екин бозингари касби бояд ба ин чизо роҳ натиҳад мешавадканд имсол ба ин чизо мо бисёр роҳ додем ва азамин сабаб ба фикри ан мо натонистем ки то охири мавсим бо дастаи истиқлол барои чемпионӣ мубориза барем биёед дар бораи дарвозабонҳо суҳбат мекунем маъмур икромов дарвозабони ӯзбекистони дастаи хуҷанд даҳ бозӣ ширкат варзид ва баъдан муриддин ҳасанов баъди ин бз қариб 6 бозии дигар гузаронид ҳоло маъмур икромов д бозӣ гузаронидааст як маротиба бозигари беҳтарин 99 дақиқа дар майдон будааст аз дарвозааш 16 тӯб гирифтааст ин сабабгори 16 тӯб аз дарвоза гирифтанаш набуд ки муҳриддин ҳасанов ба майдони бозӣ омад оло муриддин дар бораи муҳриддинҳам мо ио дорем чунки ҳама медонанд мо дар бозиҳои ҷомеафк иштирок кардем имсол мусобиқа то охираш анҷом наёфт мо ба ҳамин сабаб нигоҳ карда ин дарвозабонро бо даста даъват кардем дарвозабони бо таҷриба аст бароаинодават кардм ва чунки ама медонанд чунки амадидан дар бози бо дастаи нефчии қирғизистон хеле ҳунарнамоӣ хуб кардбетаринаон бози бо дастаи нефчи буд барои ҳамин мо дарвозабонро бо даста даъват кардем ва баъде ки мо ба ин боварӣ дорем ва боварӣ доштем албатта мо хостем ки дар давоми бозиё муҳриддин ҳасанов ам камтар як таҷриба ёвад барое ки аозабонидарвозабониинол муҳриддин ҳасанов бале ин дарвозабони дастаи мунтахаби ҷавонни кишвар ҳаст дар таҷрубаи ниҳоят бой дорад дар бозои ҳам гуфта мумкинаст ки ҷоми ҷаҳон ва дар бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё соҳиби медалҳои нуқраи чмпиати осиё ҳаст дарвозабоне ҳаст ки 6 бозӣ гузаронидааст 54 дақиқа дар майдон пан тӯб аз дарвозааш гирифтааст аз дарвозабони ин ам қаноатманд буданд роҳбарон маса шумо мураббиёналбата қаноатанагар қаноатанбумн а дарвоза дар бози бисёр бозиҳо муҳриддино намемондем ва чунки ба ин дарвозабонам боварӣ дорем чунки гуфтам ҷавон аст ва дарвозабони хуб аст лекин камтар таҷриба намерасад дар лигаи олӣ аз ҳамин сабаб мо дар давоми бозиҳо хостем ки дар ҳамин сол камтар таҷриба омӯзад ва дар оянда бовари дорем ки ба мо кмаки нағз мерасонад хуб дастаи хуҷанди хуҷанд дар мавсими имсола ду бозии аҷиби худро бо яке аз ҳарифони гуфтан чӣ мегӯянд дерби вилояти суғд мегӯянд истаравшан бо натиҷаи яхилаи я барду ҷамъбас кард ва ду маротиба шумо аз истаравшан агар хато накунам агар гуюми бори аввал натиҷаи якхил якбарду дар бозии шумо дарс гардид хато намекунам ин асави онки мухлисон дар варзишго набуданд ба ин чизо ман гуфта наметаонам лекин бо дастаи истарафшан хело бозиои мушкил гузашт дар ҳар ду бозӣ ба фикримо мо хубтар бозӣ кардем ва ғалаба ба мо насиб кард лекин дастаи истаравшан чунки бозии охирон нишон дода дастаи хело кушиши калон кард дар ин бозӣ ва чунки дидем дастаи истаравшанам дошт ҳолати голзани хуб дошт лекин чунки ман гуфтам бози бо тарафи мо гузашт ва мо аз аввали бози дар ҳарду ин бози нишон додем ки ба фикри ман мо бештар хубтар бозӣ кардем ва дар ин бозио ғалаба кардм аз сабафи дигар дастаи стиравшанио мушкилоти зиёд дошт легонерҳои ин даста хеле дер ба даста ҳамро шуданд вале дар мавсими марҳилаи дуюм бозии ин даста хеле зебо шуд хуб дар бораи ин даста ҳам гуфтем ҳоло ман мехостам як таваҷҷуҳи шуморо ба як омори дигар ҷалб кунам дастаи хуҷанд чи дастовардҳо дорад дар ин бозиҳое ки буданд ҳоло аз коргардон хоҳиш мекунем вале бозии 17 то ғалаба 1 бохт ду мусови ч натиҷаи тӯбҳо б9 21 имтиёз 35 хуб бозиҳои шумо нисбат ба бозиҳои хонагӣ дар сафар хуб бозӣ мекунед ин сабабаш чӣ аст ан якумин бор дар ҳамин таҷрибаи худам ба ин чизо назар кардам дар то ҳамин рӯз дар сафар дастаи хуҷанд бистуду хол овардааст ва дар майдони худ седа хол ба ин чизо чӣ гуфта наметанам баре чунки гуфтам дар таҷрибаи ман чи бозингар будам чи мурабби ҳастам якум бор дар ин чизобарошаниесоҳаихешуд ебааҳамаи даста дар хонаи худ хубтар бозӣ мекунад ва мумкин аз сабабе ки мухлис набуд шоид аинхел шуда бошад ки мухлис набд фарқаш набуд дар киҷо бозӣ кадан бидӯстони гироми дар ҳақиқат вақте ки мухлисон дар майдон ҳастанд зеви бози дигаргуна мешавад вабоз дигар мешавадҳам соҳибони майдон рӯи тоза мепардоранд ва дар муқобили ҳарифони худ хеле хуб ҳам ҳунарнамоӣ кунанд дар дастаи шумо кортҳои зард шумораашон ба чил адад расидааст корти сурх якто пеналти се маротиба бозигарони шуо заданд ду маротибашро ба ҳадаф расониданд як маротиба ойбек абдуғафоров тубро хатозадааст пеналти ба дарвозаи хуҷанд ҳамаги якто аст ин аз он шаҳодат медиҳад ки бозингарони хати мудофиаи шумо дифои шумо хуб бози мекунадяе хато кам мекунанд албатта мо дар ин чизо кор мекунем ва ба бозингаро албатта мерасонем ки дар назди дарвозаи худ хатогир роҳ натиянд ва чунки дид се пеналти ки мо ба дарвозаи алифон задем инам бисёр нест ва як пеналти ки ба дарвозаи мо шудааст албатта инам нишон медиҳад ки бозингарои монам дар назди дарвозаи худ хуб ҳунарнамоӣ мекунанд чил корти зард дар ҳабдаҳ бо як бози дигар ҳаст ин бисёр аст ё кам албата биср а абата бисёр аст ен боз гокт малакаи футболбозон кам аст кортиин нишондоде ки о дастаи шумо дорад и нишондоди бадтари нест азин бадтарам астчнки дар баъз дастао ду корти сурх ҳаст баъдан шумораи кортои зардхздат иоландар итона кортои зардро хедоварн бисдарбораигутадвабикотизан дар бораи доварон ман намехоҳам гап задам барое ки ин аст одамое ки дар н дар федераия футболк ба ин чизо ҷавоб метиҳанд ва хатои худашнхудашон исло мекунанд лекин албатта дар як хел бозиҳо доварон аз аввали бози кортои зарди ба фикри мани лозим набуд кортои зардметиҳанд адӯстони гиромӣ дар мавсими мисолаи футбол дастаи истиқлоли душанбе то ба анҷом то ба он ки ба клуби маркази варзиши артиш бо ҳисоби сирфбар як бухт ягон даста натавонист дар баробари ин даста ба пирӯзӣ ноил шавад чаро дастаи хуҷанд дар муқобили истиқлол ғалаба карда наметавонад як бар се дар шаҳри хуҷанд ва чор бар сиф дар шаҳри душанбе дар охир вақтҳо ҳаминхелмешавад ки дастаи хуҷанд бо дастаи истиқлол дар аввали даври якум ва дараввалиоозибози дар аввали даври дуюм бозиҳо мешавад ва он вақт оли дастаи истиқлол чемпион нашудааст ва ун аз ҳамин сабаб камтар истиқлол бозиҳои хуб нишон метиҳад ва дар охири бозиҳо чанд сол шуд агар аҳмият додаги бошед дастаи истиқлол баъди чемпионшавӣ амаи бохте ки дорад ҳамаш баъди чемпиониаш аз ҳамин сабаб бинед дар охир он бози бозиоихуб намекунад ва аз ҳамин сабаб мумкин ба ҳамин чизе ки мо пешакӣ гап задем бозингарои касби ҳастанд лекин ба ноҳурмати бо чиз азаачизи дигарро мехостам ба шумо ӯям ҳамихел вақте ки бо мураббиён сҳбатнмбо футболбозон суҳбат мекунем оло бози бо истиқлол сар нашуда бисёранмегӯянки аакай бозиро бохтам чӣ май дорад ба инчизо албатта гапи шумо роба инчизоа бисёр бозарот лекин дар бозии якум бо дастаи истиқлол дар даври якум ки шаҳри хуҷанд гузашт мо бози хеле хуб нишон додем ва ба фикри ман мо арзанда будем ки дар он бозӣ ғалаба кунем лекин он вазъиятои голзание ки мо доштем мо истифода натавонистем истифода барем ва дастаи истиқлол он хатое ки мо доштем он хаторо истифода карданд ва ғалаба карданд аз ҳамин сабаб мумкин ин ба ин чизоам роҳ диҳад лекин ман бовари дорам ки бозингарои мо ба ин чизо роҳ намедоданд пеш аз бозӣ бовари доштанд ки мо метоонем ғалаба кунем бо дастаи истиқлол е чунки гуфтам дастаи истиқлол он бозии худро ки чизе ки мехост ва то чемпионшудан нишон медиҳад ташаккур як бозингаре дорем бо номи манучер ахмедов яке аз бозингарони беҳтарини тоҷикистон як нафар бозингаре ки дар ҳаяти дастаи мунтахаби тоҷикистон хеле бозио зиёд кардааст дар мавсими соли 2019 хеле кам бозӣ кард ва имсол ҳам ҳамаги даҳумин бозиаш ду бозии охириагар ба ҳисоб нагирем ҳа маротиба ба майдон омада буд ҳ маротиба иваз шуд ва да маротиба ба майдон омада бошад нӯ маротиба ӯро иваз карданд д74 дақиқа ҳамаги бозӣ кардааст ба дарвозаи арифон як тюб задааст се корти зар дорад як маротиба бозабеташуда фикр нкнди маночир ахмедов аз кадом сабаб масаа инқадар бози кам мегузаронад аммо бозии охирки бо хатлон буд ин як бозингари бетаринҳа буд албатта ин бозингари бо таҷриба аст ва бозигари яке аз бозингари асосии дастаи хуҷанд буд чанд соло ва агар аҳамият додаги бошед соли гузашта дар охири бозиҳо кам бозӣ мекард мумкин ҳамин чизо ба ин як из худашро расонд ва дар имсол аз аввали сол дар якум бозӣ бо дастаи нефчи дар ҳайати асосӣ буд баъди он бози мурабби бозаз аввал намебаровард ва оихҷойи худро ин манучер сафаров بایدود و منوچل سفارف خیلی بازی خوب نشون میداد از این سبب منوچل احمدف کم بازی میکرد خب بیاد به منوچل سفارفی که در این قطار منوچل احمدف رو از بازی دور کرد و جای او رو گرفت ما هم در برای منوچل سفارف دوری منوچل سفارف, سفارف شش بازی گذاری دست یک منوچل به ایواز شده است پنج یک دقیقه در میدون و یک کورتی زر دارد سفرف سفارف بعد دویوم از دسته шумо озод шуд ин аз кадом хотир буд шумо оло гуфтед ки ҷойи манучер ахмедовро манучер сафаров танг кард бад ман намедонам аз сабаби чӣ манучер хоҳиши худаш буд аз дастарафт ва мо наим ибрагимзодаро аз дастаи хатлон даъват кардем наимам ба фикри ман то нист ки ҷои ам манучер сафаровроишғол кунад ва манучер ахмедовро аз ҳайати асоси берун кунад ва дар охирон бозие ки ду даври охире ки манучер ахмедов бозӣ кард нишон дод ки метавонад бозӣ карданд ва бовар дорем ки дар оянда кӯмаки худро мерасонад манучер баъди маучер сафаров баъди баргаштанаш ба клуби локомотив бисёряк бози хуб нишондба гулзаниам шуръ кардааайх голдорад дӯстони гиромӣ дар ҳақиқат дастаи хуҷанди хуҷанд аз бозиҳое ки ман тақрибан тамошо кардам яке аз бозиҳои беҳтаринаш ин бозӣ бо дастаи хатлон дар шаҳри бохтар буд ва инҷо футболбозони шумо дараққат маҳораташон дигаргуна буд ин оё таъсираш таъсири он нест ки тарҳи бозиашро хуҷанд дигар кард яъне се муҳофизатгар барак чор муҳофизатгар се бозиар хати миёна ва с агар ман намедонам аз кадом сабаб шумохели вай чиз кардед хулоса бровардед мо дар аз аввали мавсим бо ҳамин тактика бозӣ кардем як бозие ки бо дигар тактика мо бозӣ кардем ин бо дастаи куктош буд дар ҷоми тоҷикистон дигар бозиҳо мо бо ҳамин тактика боз кар нене чс с чесе бале е пайдо шудани масала фатулло фатулоев ман чун ҳайати дастаи шуморо хеле нигоҳ кардам онҷо фатло фатоев амчун ҳамлагар муаррифӣ намешад инҷоам ҳамлагар нест не инҷо ам ҳамлагар нест лекин дар ин охирон бозио мо аз фатулло талаб кардем ки бисёртар ба майдон ба мобайни майдон бисёртар равад ва аз он ҷо метавонад ба дарвозаи арифон бисёртар зарба занад вадар чунки мебинем дар ду бозии охир гол мезанад аз ҳамин сабаб камтар ба мумкин як талаботе буд ба фатулло фатуллоев камтар дигаргунӣ аз ҳамин сабаб набошад тактика дар ин бозиам ягон иваз шудагӣ набуд хоб ташаккур дӯстони гироми ҳоло ман аз коргардон хоиш мекунам баъди ин голе ки ҳоло эргашев мезанад ба мо ҳамон тарзи ҷойгиршави бозигаронро ба мо пешниҳод мекарданд хуб ин бозиҳои шумо ки ба майдон меоя дар чанд бози хеле фақат мукин ҷошон иваз мешуд эргашев дар ҷои бозоров бозоров дар ҷои эргашев иваз мешуд леин бо н дар чанд бозитоҳир малодостов но буд ба оетоир малодӯстов буд хуб ба ҳар нав ин як бозии зебои шумо буд дар бораи н боз میخواستم از شما فهمم که محض میدل ها رو به دست آوردن اونها رو بسیار هم رو بلند کردیان چی دیگر؟ ممکن البته ما میخواستیم که در همه بازی و بازیگر هم خیلی هنر نمایی کنند و بود یا خیلی بازی هایی که در قسم یکم بازی خوب نشون میده و در قسم دویم بازی شونی میشد یا дар қисми якум бози хуб нишон намедоданд ва дар қисми дуюм бози хуб нишонмеоа чун бози бо истарафшан дар қисми дуюм дар майдони худ ахан дар ин бозимамихл шудки дар қисми якум бози хеле хуб нишон доданд он бозие ки мо мехоем и бозингарро бози кунанд ва дар қисми дуюм бо ноҳурмати камтар роҳ доданд ва бози дасти хаонадигаргуна шуд дастаи хатлон ду гол зад ва дар охир бозӣ камтар мумкин он равиши гирифти мо намехостема дар бозие ки дина бо дастаи регар гузарондем ду даври ду қисми бози ҳардуш як хел гузашт ва бози хеле хуб нишон додем лекин натонистем бисёр гол занем аз ҳамин сабаб ман намехоҳам гӯям ки дастаи хатлон дар даври якум арзандаи ғалаба набуд арзандаи ғалаба буд мо хуб бозӣ кардем ҳорматӣ кардем чӣ кардем вай фарқаш нест мо боварӣ дорем ки бовари не мо дидем ки дастаи хатлон арзандаи он ғалаба буд дар ин бозӣ мо ба фикри ман арзандаи ғалаба будем ва ғалабара ба даст овардем ташаккур ҳоло таваҷҷӯ мекунем ба омори фатулло фатуллоев фатулло фатллоев фикр мекунам ки барои ба дастаи хуҷанд гузаштан бисёр ҳам кӯмаки зиёде расонид дар 7д боз дар ҳама бозиҳо ширкат варзида 8 маротиба иваз карданд се маротиба бозигари беҳтарини вохӯриҳо 7 даа дар майдон бозӣ кардааст ва дар возаи ҳарифон п тӯб задааст ду корти зард дорад ин бозингаре ҳаст ки универсал дар ҳама ҷо боз карда бозингари ақидаи мухлисонуробарияти даста дар бораи фато фт чгуна ирӯзетаадбоз як сол ду солааатаунбозуадхбз бо таҷриба аст бо ҳамин нигоҳ карда мо ба даста даъват кардем фатллоро ва дида истодем ки дар чанд бозиҳои ки ба мо ғалаба кардем дар ҳамаи бозиҳ қариб кумак расондааст бо дастаи нефчи ки дар майдони худ дар душанбе сифр ғалаба кардем се паси фатлло фат ба гол анҷом ёфт ва дар дигар бозиҳо аибисёр мекунад ва худашам гол мезанад ба ҳамин ниго карда мо бовари доштем ба фатулло ки ба даста мебяд ва ба даста кумак мерасонад мо мехостем ки дар ҷоми афкам кумаки фатулло хело бештар бошад лекин аз сабаби ковиd-19 ҷоми афк анҷом наёфт лекин дар бозиои охирон боз фатулло нишон додас ки фатулло фатуллоев таҷрибаи хуб дорад маҳорати хуб дорад ҳамин чиз ба мо лозим буд ва фатулло бозии худро нишон дод ташаккур беҳтарин нишонодани дастаи хуҷанди хуҷанд ин дилшод бозоров аст агар хато накунам агар ҳама имкониятҳои голзаниро истифода мебурд имрӯз дар ҷои аввали нишонзанҳо буд ҳоло боз бо дилшод бозоров шинос мешавем 7 бози шш маротиба иваз карданд се маротиба бозигари беҳтарин мисли фатулло 268 дақа дар майдон ба дарвозаи арифон ат ӯбзадааст ду корти зард ин бозигарҳам дорад то кадом дараҷа ӯ имкониятои хуо фоаебарад вақте ки шумо гуфтед ба дилшод бозорован ҳамин фикрое доштам лекин шумо худатон гуфте агар он вазъиятҳои голзоние ки дилшод бозоров агар ними онҳоро мезад ҳозир ба фикри ман яке аз голзанои беҳтарин мешуд дар ҳар бози дусе вазъиятҳои голзанӣ дорад ва метавонад дар ҳар бозии дусе гол занад лекин ба он ин чиз насиби дилшод нагаштааст ва намедонам аз сабаби чиз ман наметавоам гуфтанд ки мо ба ин кор намекунем ё ки худаш дар тамринот кор намекунад бозингари ботаҷриба аст бозингари меҳнат каш аст ва бози хеле хуб нишон метиҳяд лекин амин голзаниш чунки пеш мегуфтанд ки ҳамлагар мумкиняат давиданам даркор не дарҷои даркори бояд бошад ва фаат гол занад лекин дилшод хело меҳнати калон мекунад дар майдон еки голзаниши дар аисоли201 чизое ки мешавад ва ҳаким фузайлов омадани ҳаким фузайлов ба дастаи хуҷанд чи қадар кмак кардабатта ҳаким каюмович ин як мурабби бо маҳорат бо таҷриба аст ва дар тимҳои россия ӯзбекистон ҳунарнамоӣ кардаас дар тими милли ҳунарнамои кардааст ман дар тими милли ёрдам мекардам ба ҳаким каюмич албатта хело мураббии пешқадами тоҷикистон аст ва бисёр чиз аз ин мурабби меомӯзем ва чунки гуфтам ҳамин дастаи хуҷанд мумкин аз ҳамин сабаб ки ҳами сол як мурабби кор кард баъд аз сабаби аин кovid-19 никола лазеревич ба хонаш рафт ва ҳаким каюмич омад мумкин аз амин сабаб камтармо нофамиш буд дар даста ва дар охири бозио дар охири чемпионат ҳаким каюмич укинанбайнианағзиан бози чиза бо бозигарн расонду дар ду бозииохир бо даста хеле хуб унарнамоӣ кард оё ҳамаи бозигарон маошо дар сари вақт мегиранд ё на албатта мушкили ҳаст мушкили ҳаст з сабабе ки дар ҷоми афк мо иштирок мекардем ва чунки ҳама медонанд иштирокчи ҷоми афк кӯмакпулӣ мегирад вамаблағгузорӣ ҳаст ва ба он нигоҳ карда мо бо даста бозигарои хориҷиро даъват кардем ва ҳамин чизо ҷомиа фк давом нагирифт ва маблағ гузори канда шуд аз ҳамин сабаб албатта мушкилӣ ҳаст неки мо боварӣ дорем ва раиси вилоят раиси даста ҳама вақт ба мо пурра кумак мерасонад ва оле ягонбобартараф мешавад албатта боварӣ дорем лекин дигар дастаҳо ан чунки медонам дар хе ҳолати вазбин ҳастанд хуб чемпионат ба анҷом мерасад ва охирин бозии клуби маркази варзиши артиш ба дидори дастаи хуҷанд меояд ва хуҷанд дар он ҷо қабул мекунад тавре гуфтем як барсе аввалин каи ғалабаи шумо дар шаҳри душанбе буд ва акнун чӣ гуна бозӣ мекунаддастаи шумо дар бозии охирин که جدال یک شما نقره مدال های نقره رو به دست آورید و کلوب مرکزی ورزش ارتش کمک میکنید که زینه سیم رو بگیرد نه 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 کلوب مرکزی ورزش وارتی... ارتش خیلی بازی خوب در اخیر موسم نشان داد و ما هم در دو بازی اخیر خیلی بازی خوب نشان دادیم و باوری داریم که یک بازی خوب می شود لیکن ما هم با میدان البته حرکت میکنیم که با غلبه برویم و ба як сари баланд чемпионати ҳаминсолара анҷом мёбем ва мухлисои худро хурсанд кунем ин хели чизо дар фташаккури зиёд рустам хоҷаев будан дӯстони гиромӣ дар барномаи гирди як даста ва мо дар бораи ҳунарнамоии дастаи хуҷанди хуанд тақрибан дар мавсими 2020 ба шумо ҳарф задем ва танҳо як бозии дигар мондааст аллакай дар ин бора ҳам гуфтем ташаккур шумо ки ба барномаи мо омадед ва дар ин бора фикру назари худро гуфтед мо аз ин хеле шод ҳастем саломат бошед ба дастаи хуҷанд дар мавсими нав ки ҷоми конфедерасияи футболи осиё аз вохӯриҳои гурӯҳӣ оғоз мешавад барори кор дӯстони гиромӣ дар ҳамин ҷо барномаи гирди як дастаро ба анҷом мерасонем дар пеш боз дастаҳои дигаре ҳастанд ки дар барномаи мо ширкат хоҳанд варзед хайр то боздид худро эҳтиёт кунед